Ассалому алайкум. Инак бо хабар ва рӯйдодҳои охирини рӯз бахши хабарии Ахбор тақдими шумо мегардад. Дар студия бо шумо Ҷаҳонгир Собиров. Дар оғоз барои шумо боз як хушхабар. 19 нафар бемор аз шаҳри Фарғона тамоман сиҳат шуда, ба маркази реабилитатсия гуселонида шуданд. Хурсанди овараш дар он аст, ки дар байни онҳо кӯдаки семоҳа низ буд. Ин хабар албатта дар рӯзҳои аввали моҳи шарифи Рамазон боиси хурсандии шумо гардид ва инак дар рӯзи аввали моҳи шарифи Рамазон қарор дорем. Моҳи шариф ба ҳар яки шумо муборак бошад. Ва ҳаминро низ гуфтам ба маврид аст, ки то ин дам ифторӣ кардаву барои шахсоне, ки эҳтиёҷманд нестанд, дастурхон ороста зиёфат додем. Имрӯз ҳамон хатоҳоямонро ислоҳ карданамон лозим аст, гуфт саримом хатиби шаҳри Тошканд. Man iltimos qilaman tadbirkorlardan, agar o'tgan yilgi, undan oldingi iftorliklarni, marosimlarni ko'z oldimizga keltirsak, bugun uyalamiz. To'g'ri. Qancha isrof bo'lgan, qancha dabdababozlik bo'lgan. Holbuki payg'ambarimizni bitta go'zal hadislari bor. U zot aytganlarki, dunyoda eng yomon solinadigan dasturxon ehsoni qorni to'qni chaqirib, qorni ochni taklif qilinmagan dasturxon deganlar. Aksar dasturxonlarimizda doim qorni to'qlar bo'ldi. Shuning uchun bugun biz o'sha xatolarimizni to'g'rilab, Allohni bergan ne'matiga shukr qilsak, inshaalloh siz, aziz tadbirkor, aziz qo'lida mablag'i borlar. Holbuki bu faqat tadbirkorda ish emas. Payg'ambarimiz yarimta xurmo bo'lsa ham ehson qiling dedi. Bugun kimimizni qo'limizdan kelsa ehsonni qilsak, inshaalloh jannatni bizga tushirib qo'ygan daraxti shoxini ushlab jannat tomon intilgan bo'lamiz. Alloh bu kunlarni bizdan o'zi bartaraf qilsin. Аслан ифторӣ барои онҳое ташкил карда мешавад, ки воқеан эҳтиёҷманд мебошанд. Дуруст гуфт саримом хатиби шаҳри Тошканд, ки мо дастурхони хайру эҳсонро ташкил кардему ба атрофи он ятимону бекасон ва оилаҳои камтаъминро даъват накардем. Дар сари дастурхонамон онҳое нишастанд, ки дар зиндагӣ ба ҳеҷ чиз эҳтиёҷе надоранд. Имрӯз вақти он расидааст, ки чашмамонро кушоему хатоҳоямонро ислоҳ кунем. Лекин дар урфият мегӯянд, ки инсон бандаи шири хом хӯрда, ба қадри неъмат пас аз заволи неъмат мерасем. Ба кӯча набароед гуфта дар ҳамаи телеканалҳо бонг зада истодаанду боз ҳамон ҳолатҳои вайрон кардани қоидаҳои карантин дар ноҳия ба назар расида истодааст. Мутасаддиён ба қароре омаданд, ки ҳар як мошине ба маркази ноҳия омадаро дезинфексия кунанд. Дар ноҳияи мо зиёда аз 13 ҳазор хонадон мавҷуд буда, барои риоя кардани аҳолӣ ба қоидаҳои карантин чораву тадбирҳо андешида шудаанд. Аммо бо баробари ин ҳолатҳои вайрон кардани қоидаҳои карантин ба назар расида истодааст. То ҳол имрӯз ходимони шӯъбаи корҳои дохилӣ дар якҷоягии телевизиони Суғд ба кӯчаҳо баромада, бори дигар ба аҳолӣ фаҳмониданд, ки агар ба зарурате ба маркази ноҳия омада бошед, коратонро зудтар анҷом диҳеду ба манзили зистатон баргардед. Дуруст аст, ки дар Ӯзбекистон теъдоди онҳое, ки пурра сиҳат шудаву ба хонадони худ баргаштаанд, зиёд шуда бошад ҳам, ин маънои онро надорад, ки акнун ба хотири ҷамъ дар кӯчаҳо гардем ва қоидаҳои карантинро вайрон кунем. Дар ноҳияи Суғд барои гирифтани пешроҳи паҳншавии бемории мазкур зиёда аз як моҳ аст, ки ташкилотҳои дахлдор бо ҷидду ҷаҳд кор бурда истоданд ва шукр, ки то ба имрӯз Суғи мо аз ин беморӣ дур аст. Имрӯз мутасаддиён ба қароре омаданд, ки ҳар як мошини ба маркази ноҳия омадаро дезинфексия карда, баъд вориди марказ ё аз марказ берун карда истодаанд. Аз саҳар дахлдор коргари дезинфексионӣ мана дигар соҳаҳо қатъи баромада, мана кӯчаҳонда ҳар як гузаштаги мошинаҳоя дезинфексия кардем. Мақсад дезинфексия кунӣ пешгирии касалӣ мебошад. Барои ҳавай фуқароҳо илтимос мекардам, ки бесабаб, бемақсад дар кӯчаҳо нагарданд. Ман мана чанд рӯз ҷониб дами центранда хизмат кардем, кор бурсем, дидсиям, ки баъзе фуқароҳо умуман корашон нест, ҳамин марказа мегарданд. Як 40% одам ҳамин центранда бемақсад дар ҳамин марказ мебиёнд. Бозам болокору хашм ба мошина омада, як туф шида, туф шида ҷаққа мешинанд. Як чанд бор огоҳ кардем, ки ако, илтимос, дигар набуред, ҳамхел накунед. Мақсад як хароҷаткунон бошед, гиред, хароҷаткунон равед. Гуфта, ҳамин фуқароҳо илтимос мекардам, ки корашон набошад, хел зарил корашон набошад, лоҷаш бошад, ҳамин хонаҳошон шинанд, набуромада ҳам марказ бам биён. Агар як тез корашона биткара, гаштара даношона мепурсидем. Ронандаҳое, ки дохили мошинашон пурпури одам мегарданд, ба онҳо ҳам мувофиқи қонун чора дида мешавад? Ваҳува дардани мошин, ки шофёр, дута пассажир мумкин. Аввал зиёдаташ мумкин не. Ҳамон маъмури ҷавобгарии кодекс омода 54 модда кади карантин қоидаша вайронкарӣ ҳисоб мешавад. Ба вай ҳамин то 5 акла ҷарима карда мешавад. Дар ҳақиқат маркази ноҳия пурпури одам буда, ба ин ҷо ба зарурате аз ҳар маҳаллаҳои ноҳия одамон омада истоданд, аммо бепарвоёна дар кӯчаҳо гаштани баъзеи онҳо табъи касро хира мекунад. Бовар дорем, ки аз ин лавҳаи мо мардум хулосаҳои зарурӣ бароварда, муддати муайян ба қоидаҳои карантин риоя мекунанд, чунки агар мо дар ин маврид итоаткор бошем, қоидаҳоро вайрон накунем, ба муваффақият ноил мегардем ва зудтар вақти карантин ҳам ба охир мерасад. Пас ҳаминро дурусттар кунем, ки ин масъала пеш аз ҳама ба рафтори худи мо шаҳрвандон вобаста аст. Дезинфексия кардан ин яке аз омилҳои муҳимтарини гирифтани пеши роҳи паҳншавии бемории коронавирус ба шумор меравад. Ба ҳар яки мо маълум аст, ки ҳамаи маҳаллаҳои ноҳия, объектҳои иҷтимоӣ, хонадонҳо аз ҷониби ходимони маркази санитарии эпидемиологӣ ва осоиштагии ноҳия дезинфексия карда шуданд ва имрӯз бори дуюм дезинфексия кардани маҳаллаҳоро оғоз карданд. Аз рӯи нақша имрӯз корҳои тозакунӣ дар маҳаллаи сари бозорча ба амал бароварда шуд. Аз даво намудани беморӣ пеши роҳи онро гирифтан афзалтар аст. Аз ин рӯ имрӯз барои гирифтани пеши роҳи бемории мазкур дар маҳаллаи сари бозорча корҳои тозакунӣ аз ҷониби ходимони маркази санитарии эпидемиологӣ ва осоиштагии ноҳия ба сомон расонида шуд ва ба он ҷо зиёда аз 65 нафар ходим ҷалб карда шуд. Имрӯз мо дар маҳаллаи сари бозорча тадбири дезинфексионӣ бурда истодаем. Дар сари бозорча тамоми хонадонҳо, тамоми ташкилотҳо, мактаб, боғчаҳоро дезинфексия карда истодаем. Асосии мақсади мо ҳамин касали коронавируса пешаша барои гирифтан дар тамоми хонаҳо тадбир бурда истост. Мана аз тарафи ташкилоти мо 65 нафар ходимо ҷалб карда истодаем. Бозам ҳозир мошинаи пажара чиғондем, ваям омада дар тамоми ҳамин кӯчаҳо дезинфексия чора тадбирҳоша гузаронда, тамоми кӯчаҳонда дезинфексия бурда места. Ҳамаи маҳаллаҳои ноҳия пурра дезинфексия карда шуданд? Албатта, мана дар ноҳияи Сух 13808 хонадон аят. Мо якум қисми районро тамом кардем, яъне ноҳияро тамоми хонадонон як маротиба дезинфексия карда шуд. Мана дуюм қисми дезинфексияро сар кардем. Дар ин маҳалла бори дуюм бурда сос. Мана ҳаракат мекунем, ки бо ҳамун 13808 хонадона дуюм бор бозам дезинфексия карда мешавад. Ҳар як хонадон ва объектҳои иҷтимоии ин ҳудуд пурра дезинфексия карда шуданд. Пас он мо аз ҳолати истифодаи аҳолӣ аз замини рӯи ҳавлӣ дидан кардем, зеро имрӯз масъалаи оқилона истифода бурдан аз ҳар як ваҷаби замин ба яке аз самтҳои устувортарини сиёсати давлат табдил ёфтааст. Президент дар ҳар видеоселектор оиди ин масъала алоҳида истода мегузарад. Чун гуфтем, алҳол мо дар ҷамъои шаҳрвандони маҳаллаи сари бозорча қарор дорем ва баъди анҷоми корҳои дезинфексионӣ ба хонадоне даромадем, ки дар он ҷо аз замини хурдакак дар як сол 3 маротиба ҳосил мегирем, гуфтанд соҳиби хонадон. Беҳтараш аз забони худи он кас мешунавем дар ҳамин хусус. Худова шукр, пиёзаму укроваму ҳамаш дадан, чеснокаму худам ки ҳаминҷо худамо гирифтем. Деим вораша картошкаҳое ки дар подвала мо бирд нарс занонда, бозам ҷошба мондум. Ана о анамун дисодагитон картошка богӯи худо хоҳ вай ахири ҳама майба тайёр мешаванд, мехӯрем. Баъд аз вай сони чеснок мекунем, турп мекунем, шалғам мекунем. Иловаша ҷавонгар ана картошка кардем, лубиё кардем, пиёз кардем. Ҳоҷате ки мо бозор барафта наегирем, ҳама хона худамо бемалол вай мекунем. Муаммои об чӣ хел аст дар инҷо? Муаммои об худамо қудуқ кофта барои халқамо, барои худамо. Ана якташа халқ ба кӯча ва партофта монда. Ова ҳалолак, ова тоза худам ова анама шавам рӯзам омада месад. Худам ова анама ҳосиламо бемалол гирсодие. Ман якку мехоҳам, ки замонамо тин шавад. Худои меҳрубонам дардакои додагои бандиякош ба даво тия илоҳнак танакои ҳама президентамо Мирзиёевам соғ шавад. Мо шавам рӯзам телевизора корам я бадаст карда шуда ба келинду башконаму телевизора мебинем. Бештар ҳаман айни сухамоя мебинем. Расо хурсандем шумҳо ва ҳазор раҳмат. Боз як ҷиҳати аҳамиятнокаш дар он аст, ки аҳли ин хонадон дар саҳни ҳавлияшон аз ҳисоби худ қудуқ кофтаву нуқтае ба кӯча баровардаанд, ки имрӯз мардуми ин кӯча аз он оби нӯшокӣ истифода бурда истодаанд. Нуқтаи савдо низ доранд. Дар он ҷо имрӯз маҳсулотҳои озуқаворӣ бо нархи нисбатан арзон ба фурӯш гузошта шудааст. Дар чунин вазъият хизмат кардан ба халқ, кӯмак расонидан ба оилаҳои камтамин ин барои мо ҳам фарз асту ҳам қарз аст, гуфтанд соҳибони хонадон. Саодати хонавода ду шарти воҷиб дорад: муҳаббату адаб. Аммо адаб аз муҳаббат лозимтар аст. Мо дар ин хонадон ин ду шартро дидем ва аз инҷост, ки имрӯз онҳо саодатманд мебошанд. Хушбахттарин инсон онест, ки ба халқ нафъаш мерасад. Биёед, дар ин рӯзҳои вазнин то аз дастамон меояд, ба ҳамдигар некӣ кунему дасти фитодагонро гирем. Ҳақиқатан, дар ин хонадон мана худотон ба чашмотон дидтон, аз ҷиҳати маданияти томарқа, аз ҷиҳати тадбиркорӣ яке аз фаъоли маҳалла, яке аз фаъолон сух гӯям, хато намекунем. Мана дар аз рӯи томарқаи ҳавлигишон мана дидтон, тамоми аҳли оила ба кӯча набаромада, дар хона бимонед, дар зери шиёре «Дар хона бимонед, кор бирсиян», мана шумо шоҳида ҳамин шитон. Дуюм, мана боз ин инсон аз ҳисоби худашон як скважи зеризаминӣ, қудуқи зеризаминӣ мегӯн, канда бироварда, ба халқ саҳару бегоҳ барои оба таъмин карда, мана шоҳиди он шитон, як нуқта кӯчаам бароварда доданд. Мана ғайр аз ин, бо дар рӯзҳои ҳамин ҳозираи карантини ин тадбиркор рафта, мана ҳамин маҳсулотҳои ҳаррӯзае, ки барои эҳтиёҷи халқ, эҳтиёҷманд лозим аст, оварда, мана ба халқ ба нархи арзон, аз рӯи инсоф мана ҷобаҷо карсиянд. Дар Ӯзбекистон барои гирифтани пеши роҳи паҳншавии бемории коронавирус ва буҳрони иқтисодӣ чораву тадбирҳои судманд андешида шудаанд. Раҳбари давлат ташаббуси некеро пешниҳод кард, ки ин ташаббус ҳаракати умумихалқии саховат ва кӯмак буда, аксарият шахсони дорои имкониятро ба таҳрик овардаву онҳоро водор сохт, ки ба оилаҳои эҳтиёҷманд дасти мадад расонанд. Ин ташаббуси неки раҳбари давлатро аксарият шаҳрвандон пазируфтаву дастгирӣ намуда, саривақтӣ будани онро таъкид карда истодаанд. Мана муддати як моҳ аст, ки дар ҳудуди Республикаи Ӯзбекистони мо ҳам дар натиҷаи паҳн шудани вируси вабои, яъне коронавирус, барои пешгирии ин касалӣ, барои нигаҳ доштани осудагӣ, осоиштагӣ, фаровонии халқ, барои боз ҳам беҳтар намудани тарзи зиндагӣ, пеш аз ҳама дар як танзим нигоҳ доштани саломатии халқамон, дар асоси муроҷиати президентамон кулли мардуми Ӯзбекистон ба тамоми қоида қонунҳои санитарӣ эпидемиологӣ риоя намуда, «Дар хона бинишинед» шиораш ба амал карда, тамоми мавҷудиятҳоро барои пешгирии ин касалӣ истифода бурда истоданд. Як ҷои хурсандиовораш ҳамин аст, ки мана дар давоми як моҳ сарвари давлатамон муҳтарам Шавкат Миромонович Мирзиёев чандин маротиба тавассути видеоселектор ба халқамон муроҷиат карда, бешаку шубҳа ба воҳима наафтидан, албатта дар дастгирӣ, дар ҳамдилӣ, дар ҳамдигарфаҳмӣ ва дар натиҷаи қатъӣ риоя кардан ба қонунҳои гигиенӣ, санитарӣ, эпидемиологӣ мо албатта аз ин вабои омада сари вақт инро паси сар карда, боз ба зиндагии осоиштаи худ, ба ҳаёти маромноки аввалии худ бармегардем, гуфта муроҷиат карданд. Ин албатта аз ҳамин гуфтаҳои президентамон, аз ҳамин ғамхориҳое, ки ҳукуматамон нисбати халқамон дода истодааст, мо албатта бефарқ наистода, ҳама каса ин гуфтаҳои президент, ин ташаббусҳоро мо дастгирӣ карда намуда кор ва тамоми халқамон фаҳмонда намондар кор, ки ин албатта дар натиҷаи риоя намудан ба ҳамин қонунҳо мо инро садр роҳ карда мегузарем. Дар видеоселектор охирине, ки ман худ шоҳиди тамошои ҳамин видеоселектор будам, суханҳои президентамон Шавкат Миромонович Мирзиёев маро хеле ба ваҷд овард, рӯҳбаланд намуд, зеро ки Дар давоми суханашон президентамон аз гуфтаҳои Навоӣ иқтибос оварда гуфтанд, ки дарахти биҳишт ба сари ҳар як саховатманд соя меафканад. Ин албатта маънии бениҳоят чуқур дорад, чунки мана дар ҳамин шаби рӯз, дар ҳамин вақт, дар ҳамин як айёме ки мо якдигарро меҳру оқибат, меҳру шавқат кунем, ҳамдигарро, саховатмандон, камбизоатонро бояд дастгирӣ намоянд, дар ҳоли иҷтимоӣ иқтисодӣ онҳоро хабар гиранд, то ба қадри имкон ба ҳамдигар дасти ёрӣ дароз кунанд. Албатта аз суханҳои пурмазмуне ки президентамон, ман боз бори дигар таъсирчанд шуд рафтам, яъне ба худ боз ҳамин хел камбудие ҳис кардам, ки мо дар зиндагӣ албатта пурра ҳаматарафа таъмин набудаем, чунки дар қатори песафон қафомондагон ҳам буданд ва бесабаб президентамон ташаббуси саховатманд, саховат ва кӯмакро ба ҳукми халқ ҳавола накарданд. Ҳамин ташаббусро ба инобат гирифта ман ҳам ба чунин хулоса омадам, ки ин албатта ташаббуси саривақтӣ аст, лоиқи дастгирӣ аст ва ана ҳамин ташаббусро ман ба худам боз шиор карда, то ба қадри имкон аз номи худ ва оилаам ба оилаҳои камбизоат ва аз ҷиҳати иқтисодӣ иҷтимоӣ муҳтоҷ оилаҳо то ба қадри имкон кӯмаки моддӣ ва ҳам иқтисодии худро расонидам. Аз шаҳрвандон талаби ягона он аст, ки дар хона нишаста ба корҳои мазмуннок машғул шаванд. Аз корҳои мазмуннокашон тавассути телефон наворҳо гирифта ба канали телеграми «Дар хона бимонед Суғд» ирсол кунанд. Мо беҳтаринҳояшро интихоб карда дар телевизиони Суғд ва дар каналҳои телеграм, ютуби кишвар нуқта уз намоиш медиҳем. То рафт теъдоди видеолавҳаҳо, ки ба канали телеграми мо меояд, зиёд мегардад ва ҳоло аз он якчанд беҳтаринҳояшро интихоб карда пешкаши шумо мекунем. Men dinoda baxtiyor, hech chekmayman olamzor, vatanim menga gulzor, qadrdonim maktabim, a'lo o'qish til burchun, zaf etaman bor uchun, ishlayman xalqim uchun, qadrdonim maktabim. Keling aziz odamlar, dardni birga yengaylik, qo'limiz ochib birga yaxshi niyat qilaylik. Tilda duo, dilda xudo, bo'lsin bizga yoru madad. Dardin bergan Allohim davo beradi albat. Kelinglar aziz do'stlar, uyimizda qolaylik. Man hayam qahramon mazil, vatanini xudo, taxtim mazil. Yangi yil ham o'tib ketdi. 8 martda. Unda biz nimaga maktabda o'rganamiz? Bu sizga oddiy ta'til emas. Bu hammamiz uchun muhim topshiriq. Da-da-da. Shunday ekan, barchamiz virusga qarshi kurashishimiz kerak. Koronavirus haqida bolalar yaqinroq o'tib oling, kattalar ham. Virus bu kichkinagina maxluqcha. U juda yaxshi berkina oladi. Shunday ekan, barmoqlaring azilqa mebararad g'am, vatan azamlo mekunad odam, bor bori kas vatan meboshad, vaqtovari kas vatan meboshad. Ko'chaga chiqmang, uyda qoling. Siz biz uchun ishdasiz, biz siz uchun uydamiz, uyda qoling. Ин буд бо хабарҳои муҳими рӯз бахши хабарии ахбор, аммо барномаҳои дигар пешкаши шумо карда мешаванд. Аз ин рӯ моро тарк накунед. Шоматон ба хайр бошад. Мо барои шумо дар коргоҳем, шумо барои мо дар хона бимонед. Ҳамдиёрони азиз, мо дар ҷамоаи шаҳрвандони маҳаллаи Ғазноб мебошем. Имрӯз дар ин ҳудуд албатта кор дар авҷ аст. Имрӯз ки дар кураи замин касалии пандемия ҳамаро ба карантин гирифта бошад, ҳама дар хона нишаста бошад, агар деҳқонони асили маҳаллаи Ғазноб дар ин ҷо ба қоидаҳои карантин риоя карда, мана дар саҳро кор карда истоянд. Чун шумо ба воситаи дрон, ки мо навор бардошта ба шумо пешкаш карда истоем, худатон дарк карда ва гандуме ки сар бардошта имрӯз ризқи насибаи мо аст, мана дида истодаед. Албатта ба деҳқонҳои асили маҳаллаи Ғазноб раҳмат нагуфтан илоҷ надорем, чунки монда набошанд онҳо. Ҳар як меҳнати онҳо, ҳатто боғ, дарахтҳои сафед кардаи онҳо, ҷӯйборҳои кандаи онҳоро дида, албатта, ташаккур гуфтем. Ва ҳамсуҳбати ман раҳбари хизмати ахбороти ҳокимияти ноҳия Анварҷон бошад. Анварҷон, салому алайкум. Мана ҳозир чӣ хеле ки ман дар боло зикр кардам, ба деҳқонҳои асили маҳаллаи Ғазоб раҳмат нагуфтам илоҷ надорем, чунки меҳнати онҳоро ман худам дарк кардам, ҳалол буданашро, чунки гандуме ки аз замин имрӯз сар кашида истодааст, ризқи насибаи мо аст. Мана дар саҳро кор чунон дар авҷ ҳаст, ки онҳо ба қоидаҳои карантин риоя карда, дар масофа кор карда истоданд. Дар ин бора фикратон? Албатта, раҳмат, устоди азиз. Имрӯз бояд ба карантин ҳама нигоҳ накарда, бояд аз дасти меҳнат маҳкам гиранд, чунки моро имрӯз не, балки пагоҳ зимистон интизор аст ва мебояд ба фасли зимистон аз имрӯз тайёрӣ бинем ва захираи озуқавории худамонро ва тайёр карда монем. Албатта, имрӯз ва ин масъалаи муҳими рӯз аз ҷониби худи сарвари давлат диққату эътибори калон дода мешавад ва мақсади асосии имрӯз ба меҳнат машғул шуда, албатта, ба тартиби карантин риоя карда, барои фардоямон захира тайёр кардан. Мана мебинем, ки деҳқонон, мана иҷоракорони хоҷагии ширкати озод аллакай картошкаи худро, масалан, мана ранг зада истоданд, об мегузаронанд. Мана аллакай пиёзҳо баромадагӣ, дигар зироатҳо аллакай дар шуда. Аммо мана гандум имрӯз пагоҳ сар мекашад. Ин ҳама, албатта, агар Худо, чӣ мегӯянд, ҳавоя диҳад, аз офат нигаҳ дорад, ризқи насиби худамоем. Албатта, ҳамдиёроне, аз барномаҳое ки мо таҳия карда ба шумо пешкаш карда истодаем, баъзе ҳамдиёрон ба мо занг мезананд, чунки шумоҳо мана дар барномаҳои телевизиони Суғд аз гармхонаҳо наворбардорӣ карда ба мо намоиш додед, лекин имрӯз дар бозор мо бодринг дарёфт накарда гуфта. Бинобар ин ба он шахсҳо ҳаминро гуфтана ҳастам, ки касе ки меҳнат мекунад, нон мехӯрад. Имрӯз ки дар гармхонаҳое ки мо ба шумо памирдор, бодрингро намоиш додем, дар арафаи фурӯш аст. Имрӯз ё пагоҳ, мана дар моҳи шарифи Рамазон, тадбиркорҳо дар ҳамин ҳаракат ҳастанд, ки ба шумоҳо дар нархи арзон бодринг ва памирдорие ки дар гармхонаи худ парварида истоданд, ба шумо фурӯшанд. Бинобар ин аз барномаҳои мо хулоса баровардаги одамҳо имрӯз ба мо раҳмат гуфта истодаанд, лекин онҳое ки аз зери нохун чирк мекобанд, албатта, онҳо ба ин ё он хел муаммоҳое ки дар ҳаёти мо ҳаст, албатта, муаммо ҳаст дар ҳаёти мо, дар ин бора ба мо савол доистанд. Агар аз барномаи мо онҳоям хулосаи зарурӣ мебароварданд, мана чӣ хеле ки дидед, ба деҳқонҳои Ғазоб раҳмат нагуфтан илоҷ надорем. Чун аз ҳамон тарафи Девайрон вориди ҷамъияти шаҳрвандони маҳаллаи ҳамин соҳибкор мешавем, ҳар як кас беихтиёр мегӯяд, ки албатта, ҳамин халқе ки дар ҳамин ҳудуд зиндагонӣ мекунанд, бисёр меҳнаткаш гуфта. Агар ҳам меҳнаткаши ҳамин инсонҳо дар тарафи мо ҳам камтар мебуд, ҳоҷат имрӯз ба гапу калончи беш наемон. Худоям гуфта, ку ҳаракат кунед, баракат мебарад. Албатта, чунки имрӯз ки баъзе занҳои мо дар кӯчаҳои марказ бемақсад мегарданд, дар маҳаллаи Ғазоб, деҳаи Тул, Девайрон ба шавҳарашон ба асп арова мегӯем, ба арова сор шуда, мана пораҳои маҳаллиро оварда, ба шолию ба дигар чизҳо кор карданашон мо шоҳиди воқеа шудем. Ҳамдиёрони азиз, мо дар ҷамъияи шаҳрвандони маҳаллаи Ғазло мебошем. Дар ин ҳудуд як нафар тадбиркор, акои Маъдали Хуҷа, имрӯз ба як кори саховат даст зада истодаанд. Чире ки дар видеоселектор баромади президентро дидед, ташаббусе ки президент партофтан, ҳаракати умумихалқии кӯмак ва саховат, акои Маъдали Хуҷа аз ҳамин фурсатҳо, аз ҳамин одамҳое ки имрӯз дар карантин истодаанд, истифода бурда, имрӯз ва миқдори 20 нафарро ба кори мавсумӣ ба кор гирифта истодаанд. Акои Маъдали Хуҷа, монда набошед, салому алайкум. Мана дар оғоз гуфтед, ки ман ба аз президентамо миннатдор ҳастам, чунки ба мо бори тадбиркорҳо хеле имкониятҳо карда доданд, шароитҳо карда доданд. Ман аз ҳамин фурсат истифода бурда, аз имкониятҳое ки президент ба мо тадбиркорҳо доданд истифода бурда, ман 20 касро ба кор таъмин мекунам. Дар ин бора шумо чӣ гуфтан ҳастед? Авваланбо, ассалому алайкум, ҳамюртто ҳамотуна. Мана имрӯз якум рӯзи Рамазон омадиш табрик мекунам ҳаматон, ба саҳат саломат ҳамоме расондагиш ба шукр. Дуюм, ҳамин моя Худои таоло ҳамтин юрт ба яратмишкагиш ба ҳамтин президентамо вагиш ба фахр мекунам. Ман мана президентамо динанги селекторашона ман бисёр мебинам, ҳама ваҳоя ҳам вайна гуфтам, тадбиркоро гуфтан, даст омага ёрдам кунтон. Мана бисёр тадбиркороя дисиям. Мана як тадбиркори калон, масалан, 20 миллион доллар барои ҳамин Ӯзбекистонамо барои ҳамин карантина вайкан эҳсон кан. Масалан, ман нумошина ҳама медонад, мана биромад элом. Мо акн се мегӯд, барои ваи худамо яраша, ҳоламо яраша, имконият истифода бурда, мана Монда табиӣ анам кор, масалан, ёшо кӯча бирома, хона дарома нашинан гуфта, қати дида маслиҳат ка маҳалли худамонда диси тако мана сангая ҳамнаҳоя ова ҳамҷа барои мана монда, мана чегарачаҳо, солдатҳо ҳаян, ҳаваҳо оилаҳошон ка ҳар хел условҳо ҳаян, не ума зиндагӣ касиян ҳавай ба қарор кам кан ҳамҷа гостиница кайсода, ётоқхона, меҳмонхона кайсода, ҳаваҳо оилаҳошон кати сета чорта аҳолӣ бемалол зиндагӣ мекаги, ҳама чор оила чойрая мекаги ва я тайёр ка. Худо холаса, ҳамина вай кардан ба 20-та коргара вақтинчари 3 моҳ ба акн адастам меомагиш, ҳамин фарходака ҳаё коркади таъмин ка, кам пур ҳаваҳо ойлик бирова дода, ҳамина акн се мегӯд барои қонуни ба кор бина. Ҳозир аз тарафи маркази ба кор таъмин кунем, ба шумо 20 кас ба кор гирифта шудед, мана дар доираи қонун расмӣ карда шуд. Расмӣ мекунам, худо холаса. Расмӣ. Ҳавая налогаша ҳисоби фирма регистрация кар ваҳошуна, худо холаса. Меспоред? Меспорам, худо холаса, ойликошуна бирова метиҳам, худо холаса. Ҳамҷана бо абатошо мана ҳисоби фирма соз абат ки таъмин ка ваҳоя мана короя касиян. Раҳмат. Суху монда медона, сухо инсонои ҳамтин ки ҳамт намегирам, пул ҳамт наметиҳам ё эҳсон ка тид намегирам. Ако мо пулатон ҳамт намегирам, мо кор бошад, кор мекунем, гуфтам. Ҳамашон доштам Россия, дастошон гул. Мана дисид, мана ёди хаёлам мана наваги. Аз маҳсулотҳои маҳаллӣ. Маҳсули маҳалли худам, мана санг, мана дисид, табиӣ худамонда ҳай, ҳама чиз худамонда ҳай, фақат бояд ҷо ҷош бомонда аз ки семен дакн ва исос ҳамин кади мана зада хушру каса, манам хурсам, ман ба мардум қалсос ва ҳоам корсос. Дар меҳмонхона имкониятҳо чӣ хел мешавад? Меҳмонхона хонанда, масалан, як оила, масалан, ома бемалол ҳамин сари мангал мешитагӣ, масалан. Ҳама имконияте. Имконията кам метиҳам, худо холаса. Мана мо, бинандагон, ба наворе ки аз боло аз бадрон ба шумо намоиш додем, албатта, ин меҳмонхонае ки акои Мамадали Хуҷа сохта истодан, ҳамон чиз ҳаст. Акои Мамадали Хуҷа, боз як чиз дигар: имрӯз коргаро ба қоидаи қонунҳои карантин риоя карданд? Албатта, мана инҷа даромад ва камондагии мо ҳама ваҳошунака масофавӣ кор касуда. Ниқобҳо чӣ хел? Ниқобҳоя гизда ова мондаги, ман запаска шушта, 3 соатанда як олиш касиян худошон. Газмол карда? Газмолка башкон ин коргаро ҳаян, бо газмолка шушта дароб, 3 соатанда як олишка, масофавӣ кора ташкил касия. Мана дишиб, якташ кор кунад, ҳамин 2 метр фақирам унсоз, инаш 2 метр, 2 метр масофа. Баъзе шахсон ҳамин хел, баъзе бачаҳои гулдаст ҳамин хел фикрҳое мегӯянд, ки мо рафта кор кардем дар фалон фирма, дар фалон тадбиркора, лекин ба мо музди меҳнатро нағз надод. Манда монда интинаш намешавад, дар кор шояд ман пешакиам, ман ҳамашонро мепурсам. Агар шароити оилавӣ нағз набошад, пештар? Пештарам додам ман чандтаошон гуфтиаму монда сухунда ҳамтин вай ҳайки виҷдон ваяш баланд. Баланд. Монда ҳамти саховат ка метиҳам, гумам чанд кас қабул накард, не гуфта, кор бошад, коратона мекунем ё ҳамин кора мо нисбатан тиед, мана ома ҳамҷа кор касиян, ҳама қамети, фалон қамети, не кор ка хуҷа мата ҳамқа гум шуд, гап не. Дар асоси шартнома кате кор касиян. Агар, акои Мадали Хуҷа, кор давом кунад, аз 3 моҳ зиёдтар шавад, меҳмонхонае ки сохта шуда хеле калон аст, агар кор давом кунад, аз 3 моҳ гузарад? Бо ина давом метиёнем, мумкин бо 3 моҳ баъд давом метиҳем, бо ҳам то як се мегуфт ҳама ҷо тинҷимиш ка, як раҳо шуда ша, ҳамин инсонҳо бо як кору худашон ба рафта. Ҳамин 20 касро ба кор таъмин мекунед? Сари нугашона барои то ёфтанашона, худо. Дар бораи имрӯза кӯмак ва саховати умумихалқии президент чӣ хел фикр доред? Аввалон бор беадад Оллоҳ ба шукр мекунам, ки мо ҳамтин президент додагӣ, чӣ хел мо тадбиркоро барои халқашон, мана чанд давлатҳо рафта гурон омасиян, ҳама қад банисҳои сохта ва ҳова имконият кан, ина акн мо надонем, акн ин ношукрӣ, албатта. Ношукрӣ кунем, ин як ношукрӣ мешавад. Ин ба иншоалло шукр, илоҳим тани ҷонашон соқ шавад. Дар маҳал чанд нафар, ба фикратон, шумо яке аз тадбиркорҳои фаъоли маҳаллаи Ғазов ҳастед, камтаъмин, оилаҳои ночор ҳастанд, камбағал ҳастанд, ба фикратон 20 нафар бошанд дар кор? Мода камако. Агар ҳамин хел одамҳои камтаъмин дасти ёро дароз кунед дар моҳи шарифи Рамазон, гӯянд, чӣ кардан ҳастед? Ман тайёр. Маҳсулотҳои озуқаворӣ. Ҳамаша тайёр ман, иншоалло. Мода лекин ягон кас шуморо маҷбур кардагиш не, ба кор карда гир, худатон аз рӯи виҷдон, аз баромади мана президент хулоса баровардам. Динаги селекторашона шинавда, ман худам саховат ва якан тадбиркоро дар кор шавад, гуфтам, ман пулотона гарда метиҳам, ҳамин кор карда, гуфта, раҳмат мегум шумона, дастама пешама мемонам, гуфта, мана гапои хушрӯ задан акан, аммо ҳичи не, пеша се мегу томчи, аммо Ҳама доира зарраю зарра бошад. Мана мо якумин бор мана эн чеки Ӯзбекистон бошим ҳам, иншоалло, беадад Худоға шукр, шукр мекунем. Ҳама замона мо, ҳама президент мо, ҳам ваколатҳои биродадаги шумо шукр. Ака се мегӯд, моям язги бошадам, ака ваямой расонем. Албатта. Ако кам бошадам. Омада кошад. Мана ман ҳозир ба коргарҳои шумо ҳамсуҳбат шуда ҳастам, кани онҳо чӣ гуфтана ҳастанд. Бинандагони азиз, мана чуде дида истодед, акои Маҳмадали Хуҷа аз маҳсулотҳои маҳаллие, ки одди санг дар кӯҳҳои мо ҳаст, мана истифода бурда, аз одди сангҳо меҳмонхонае сохта истодаанд, ки ҳаваси кас меояд. Ҳолате ки меҳмонхона дар ҳолати партов буд, мана имрӯз тамоми имкониятҳо барои меҳмонхона, барои онҳое ки аз шаҳрҳои дурдаст, оилаҳои мана аскарону афсарон ба ин ҳудуд, ба ин маҳал меоянд, албатта, ба се чор оиларо таъмин кардан ба меҳмонхона, мана меҳмонхонаи калон сохта истодаанд. Ва акои Маҳмадалихӯҷа албатта омад ва мана онҳое ки кор карда истодаанд, устоҳо аз ҳамин маҳаллаи Ғазо ҳастанд. Мана чӣ ки акои Маҳмадалихӯҷа худашон гуфта гузаштанд, дар кӯча барои бекор нагаштаашон онҳо дар асоси шартнома ба ин ҷо ба кор омадан розигӣ дода, ки албатта ин дар навбати худаш аз тарафи идораи ба кор таъминкунӣ, маркази ба кор таъминкунӣ Равшанҷон Ҷонизоқов мувофиқи шартнома ба кор таъмин шуда истодаанд онҳо ва дар асоси шартнома дафтарчаи меҳнатӣ дода мешавад ба инҳо. Албатта, мо ба устоҳо ҳамсуҳбат шуда ҳастем, кани онҳо дар чӣ хел фикр ҳастанд. Ман дар барнома чӣ хел ки гуфтам, баъзеҳо мегӯянд, ки дар баъзе фирмаҳо, дар баъзе тадбиркорҳо, ки мо кор мекунем, албатта, маоши нағз намедиҳанд. Кани мо ба онҳо ҳамсуҳбат шавем, чи онҳо чӣ фикрҳо доранд. Худатон шинос кунед. Мана ман Зоидов Бекзод. Бекзод. Дар шохи Ғазлоб мешавам. Дар фирмаи акои Маҳмадалихӯҷа кор кардем, гуфтед. Кор кардем. Дар куҷо кор мекардед пеш? Мо ҳамин Россия қадамиш мекардам. Аз ҷиҳати коронавирус раҳо маҳкум багиш, мана ако Маҳмадалихӯҷа муроҷиат кардам, ман фирмашон ба ҳазорҳо раҳмат, ҳамно кор ки таъмин кардиян. Чанд нафара ба кор таъмин гуфтанд? 25 нафара. 25. Шумо як бригада? Мо ҳама се бригада. Се бригада. Бо ду бригада ҳамаша маоша вақтшона досиян, ҳеҷ вақт қинигармон нест, зорумшон не, маоша вақтшона досиян. Барои зиндагӣ ҳамҷона мана корошона касем фирма. Баъзеҳо, Беҳзод, мегӯянд, ки дар фирмаҳо кор кунем, маош намедиҳанд. Не, ино маоша додан, вақтшона досиян. Мана вай кас гуфта, ки акои Маҳмадалихӯҷа дар кор шояд ман пеш аз корам доданам мумкин. Аз кор пешакиам додан маоша, аз кор пешакиам пул дар кор бага бачаҳо додан. Мана ҳеҷ дигин проблемаш не, вақтшона досиян. Хӯроки нисфрӯзиро ман Ду маҳал хӯрокиам поисиян, соати 10 ва як бор, абид ба як бор, айн зоидкиш нашад. Мана президентамо ҳам раҳмат. Ба фикратон, Беҳзод, мана дар шаҳрҳои Россия кор кардаги шумо, агар ҳамин хел кор дар Суханда ташкил карда шавад, кор кунед наземе? Чунки дар назди оила, дар назди падару модар, дар оғӯши фарзандо, дар ҳақиқат маблағро ҷамъ карда оварда нағз аст, лекин дар ҳамин маҳалли худ кор кардан нағз неме, ба фикратон? Ин албатта нағз. Якумаш ватани худамонда, пеши хона, бачакачанда. Ин канаки сухан ҳам хел коро бисёр шуд. Агар ҳамақа хасан, мана ҳама мо специалист Россия нафта кора ёд гирифтагӣ, ин бо нағз мешавад. Ҳамҷонда кор кунем, бо нағз. Шумо кадом кор мекунед? Дуредгарми шумо? Мо акнам наққошкор, плитка, ҳамин гипс кардам, ҳама кор аз даст мебиёд. Иморат бинобардороиам аз даст мебиёд, ғишту монолитокати. Аз нол сар карда. Аз нол сар карда ҳамаша бадам. Президента мо акн ҳам бас асоби шумо муроҷиат кунем, канакам сухона стройкаҳои калон ҳамчин шароит кати ҳам бо нағз мешавад. Ҳама ҳамҷа юрту ватани худашанда. Ин чақа нағз. Ман акомадалам раҳмат, пешаки пула досиян дар кор бага одамот. Беҳзод, аз сабаби барномаҳои телевизион дар ин ҷо нагирифтанаш, ман шумо барномае ки ман таҳия карда пешкаш кардам, шумо надидед. Мана дар маркази Ровон, дар Соякон массив, мана бозори калон сохта истодааст, савдо комплекса. Ба он ҷо ҳамана пас аз ин ҷо, албатта, мана дуредгар дар кор ҳаст, электричи дар кор ҳаст, пайванчи, сварщик мегӯям, дар кор ҳаст, андовачи мегӯям, штукатурчик дар кор ҳаст, дигар ҳама устое ки ҳозир хато гуфтед, ҳама адасамо биёфта. Агар ба студия телевизиони Сух рафта муроҷиат кунед, агар ман шуморо ба соҳибони ҳамон бозор рӯбарӯ мекунам, ба кор таъмин шудатон мумкин аст. Албатта. Пас аз инҷоро шуда, агар бекор монед агар. Баъд аз ин ҳозир инҷа ва 3 моҳ, 4 моҳ мо шартнома бастага акомадаликати. Ва бинандагони азиз, мана чун худатон шунидед, як нафар коргари оддие, ки имрӯз аз имкониятҳое ки дар ҳама дар карантин аст истифода бурда, дар ҳамон акои Маҳмадалихӯҷа дар тадбиркор кор карда истодааст, аз ҳаёт розӣ буда, шумо худатон шунидед. Чун дида истодаед. Таҳти раҳбарии сарвари маркази ба кор таъминкунӣ Равшанҷон Ҷонзоқов мана шартнома шуда истодааст. Шартнома мана ба айнан дар ин ҷо ягон ҳилаву найрангҳо нест. Албатта, мо ҳам шоҳиди ҳамон чиз, гувоҳ. Мана тадбиркорҳое, ки дар ин ҷо кор карда истоданд, мана аз имрӯз, аз 24 апрел мана соли ҷорӣ ба кор таъмин карда шуда истодаанд. Мана ҳатто муҳр монда шуда, аз ду тарафа шартнома баста шуда истодааст ба муҳлати 3 моҳ. Баъзе бинандагон моро дида истодаги, албатта, дар бораи ин ё он чиз фикр карданашон мумкин аст. Мана ҳама ҳуҷҷатҳо, Равшанҷон, чӣ хел расмӣ карда шудааст? Ҳозир чӣ хел ки мана фуқароҳо, бекорчи будаги фуқароҳо, мана ба тадбиркоро мо муроҷиат, арза кардем, муроҷиат кардем, ҳамо арза карди, арзашона албатта тадбиркоро мо қонунгуш кунонда, буйруқ буроварда, шартнома карда мавсумӣ. Мана ҳозира мувофиқи талаби президента мо Саховат ва кӯмак умумихалқ ҳараката tashabbus карда, мана 20-та ёш, ёшоя, бекорчиҳоя мана худашон корба қабул кунондан. Ҳозир мана ҳама ҳуҷҷатҳошона расмилаштириш кунондем. Мана, худо хоҳад, ҳамин рӯз уже корши инҳо бароварда сар карда, ҳамин 20-та ёшҳо ба кор ҷо шуданд. Madalaxo'ja, mana hozir bizni guvohligimizda, bandlikka ko'maklashish markazi guvohligida 20 kishini ish bilan ta'minladingiz. Biron kishi sizni majburladimi ish bilan ta'minlang deb? Avvalo, birinchi, meni hech kim bunga majburlagan, o'zimni vijdonim. Men har kuni, masalan, mana hozir karantin vaqtlari, ha ha deb ko'chaga chiqmaymiz. Mana u televideniya ko'ramiz, mana internetlarni ko'ryapmiz, masalan. Shunda mana kechagi, ayniqsa, mana shu prezidentimiz aytgan, selektorga aytgan, hali video selektor bo'ldi, mana shu yoshlarni, tadbirkorlar yordam qilinglar dedi. U choy qaranglar, ularni nima qilmasin, och qolmasin, boshqa bo'lmasin deganlariga, shunga biz endi qo'limizdan kelgani, shuncha prezidentimiz qilishyapti bizga, shuncha imkoniyatlarni berishgan, shuncha nima qilishyapti, mana sharoitlar, endi nima deydi, biz ham ozgina o'zimizga, endi nima deydi, holimizga yarasha endi yordam qilaylik deb shuni niyat qilib qilyapman. Bu yerda bu hech qanaqangi menga bir majburlab yo kelib menga nima qilgan yo'q, man o'zim vijdonim. Avvalambor, mana shu prezidentimizni tanajonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, ilohim. Mana biz mana ukalari, nimalari, biz tadbirkorlar quvlab qo'llaymiz. Mana shu biz O'zbekistonni eng chekka hududi So'x tuman, So'x tumani prezidentimizni quvvat qo'llaymiz, vatanimizni, elimizni, yurtimizni, mana shu el yurtni farzandi bo'lganimda faxrlanaman man, aka. Avvalambor, mana shu prezidentimizga, mana shu obul hokimga, hokimimizga, hamma rahmat. Hammamiz o'zimizga yarasha ishni qilyapmiz, aka. Avvalo, umrlari uzoq bo'lsin, dunyo turguncha tursinlar. Mana shu tengdoshlarimga, o'z mana shu tadbirkorlarga endi nima qilamanki, shukur qilaylik. Mana shuncha endi bu hammaga boshga kelgan balo bu. Endi birlashib, bir yoqadan bosh chiqarib qilsak, xudo xohlasa, bularni yana eski joy bo'lib ketamiz. Ҳамдиёрони азиз, мо таҳти раҳбарии ҷонишино ҳокими ноҳия дар мавзеъ, яъне дар саҳро, дар дашти Суратӣ мебошем. Мана имрӯз ки президент дар бораи аз замин истифода бурдан, ҷавонҳоро ба кор таъмин кардан, имрӯз ки сарҳадҳо бастага аст, баъзе фарзандои мо, ки қонунӣ ва ноқонунӣ ба дигар давлатҳои ҳамсоя рафта кор мекарданд, дар хонаи бекор нишастаашон ба ҷои кор таъмин кардан дар мадда аввали назари президенти Республикаи Ӯзбекистон мебошад. Мана ҳозир мо дар мавзеи Суратӣ ҳастем. Барои ба ҷавонҳо замин тақсим карда доданд. Умуман, инҷа куҷо, мо дар кадом ҳудудем, чиҳоро тақсим карда метавонем, имрӯз ба ҷавонҳо чанд сотиқи замин медиҳем, дар ҳамин бора шуна меандохтед. Албатта, Фарҳодҷон, чӣ тавре ки хоҳатон хабар доред, соли ҷорӣ 14 апрел аз тарафи президенти республикамон селектор шуда гузашт. Дар ҳавай барои халқамои эсана амон баровардан аз коронавирус президентамо расо 4 соат маъруза карда. Дар ҳамон маъруза гуфтагишон, асосан ҷавонҳое ки ҳоли шумо гуфта гузаштед, ба дигар давлат мигрантша рафта кор мекарданд, ҷавонҳое ки мактаба хатм карданд, дар хона бимонданд, ҳавайҳое барои ҷои кор таъмин кардан, асосан ҷои кора ба хоҷагии қишлоқ бор карда шуд. Албатта, ҳамон суханҳое ки аз тарафи президент гуфта гузаштанд, мо дар амал иҷро кардан масъала шуда, аз захираи замини ширкати Озод 10 гектар замин ҷудо карда, мана ҳозир дида истодаед, ба 40-та ҷавонҳое ки аз 30 пастанда ҳаянд, дар хона нишаста буданд, ба вайҳо бисудуқӣ замин. тақсим карда, кооператсия усулашанда ҳама ташкилоти нав ки кластер, кооператсия гуфтаги ташкилотҳо пайдо шудаянд, ҳамна ташкил карда истодаем. Албатта, кооператсия бошлиқ раисаша аз таркиби ҳамин ҷавонҳое ки аз дасташон кор мебиёд, ҳаракатчан ҳастанд, аз худошон якта кооператсия раис интихоб мекунем. Барои кора ташкил кардан аз тарафи давлатамо, аз тарафи ҳукуматамо раҳмат. Ба ҳар як иҷорачие ки 20 сотиқ замин мегиранд, 2 350 000 сум субсидия дода мешавад. Ин пула гарда медодаги пул не, ҳамон барои ҳаминҷа обод кардан, киштукор кардан, боғу боғзор кардан масъалааш ба дода мешавад. Аз он ҷумла дар ин анда барои обёрӣ кардан. Албатта, дида истодиед ки ин дашти чӯл аст, обаш нест. Ҳамана ҳисоба гирифта, мутахассисия гирифта омадем. Мо ҳозир вазифаи обмония дар ҳисоб гирифтем, чунки деҳқонӣ ин ба об мешавад. Албатта. Ҳамаҳои ҳисоба гирифта, ҳамон ҷавоне ки ба ҳамон корпоратсия сардорӣ мекунад, гап кара суҳбат кардем, аз суҳбат гузарондем. Мана шаб ҳокими ноҳиям омаданд, ин замина дида бирафтанд, мутахассисо омада бирафтанд. Албатта, ҳаминҷа маъқул донистанд. Мана дида истодиед, ҳозир домани 40 то ёшо ҳаминҷанда тақсимоти замин шуда истодааст. Хеле марҳамат, медидем. Ҳамдиёрони азиз, дар шумо мумкин савол пайдо шуданаш: дар дашт, яъне дар чӯле ки имрӯз об надорад, замин ҳолаташ чӣ хел бошад? Албатта, ман чун дида истодаед, замини хока ҳаст. Мана, бинандагон, албатта, вақте ки мана замин хока аст ва аз тарафи президентамо ки дар бораи ба ҷои кор таъмин кардани ҷавонҳо эътибори ҷиддӣ дода шуда истодааст, мана таҳти раҳбарии ҳокими ноҳия, мана чӣ хеле ҳозир акои ҳандам гуфтанд, замине ки дар захира ҳаст, албатта, ба ҷавонҳо 10 гектарро мана тақсим карда дода шуда истодааст. Ҳозир мо ба ҷавонҳо ҳамсӯҳбат мешавем. Мана мо ба воситаи дрон наворо аз боло мегирем, шумо бинед, хулоса бароред. Имрӯз барои як ваҷаб замин чӣ қадар ҷавонҳо муҳтоҷ ҳастанд. Лекин баъзе онҳое ки имрӯз дар хона нишаста замин доранд, ҳовлӣ доранд, томарқа доранд, боғ доранд, лекин аз замине ки об ҳаст самаранок истифода намебаранд. Мана ҷавонҳое ки мана бинандагон дида истодаед, албатта, ҳамаи ҳаминҳо замин гирифтана ҳастанд. Бинед, лекин садҳо афсӯс ки дар мо заминҳое ки ҳам об дорад, ҳам ҳосилнокии замин баланд аст, ба забони деҳқонҳо гӯем, дигар дигар ҳама ҳолатҳое ки ҳаст, албатта, мо дар хонаи худ, дар томарқаи худ кор намекунем. Ҷавонҳое ки имрӯз дар маҳаллаи Тул ҳастанд, Тул, Лембур, Ғазно ҳастанд, барои гирифтани замин ба инҷо ташриф оварданд. Мана ҳозир таҳти раҳбарии Иттифоқи ҷавонони ноҳия, таҳти раҳбарии ҷонишину ҳоким ва дигар шахсони мутасаддӣ ин замин ба ҷавонҳо имрӯз тақсим карда мешавад ва трактор ҳатто барои додани замин мана ҷӯяк мегӯянд, ҷӯй андохта истодааст. Албатта, ҳозир тақсими заминро ба шумо пешкаш мекунем ва ба ҷавонҳо мо ҳам суҳбат мешавем. Узри таштирӣ. Men Rasulov Mallajon. Mallajon, mana hozir sizlarga Yoshlar ittifoqi va tuman hokimligi tomonidan ishsiz turgan yoshlarga mana 20 sotixdan yer ajratib beryapti. Hozir mana karantin davrida ishsiz yotgan 20 nafar yoshlarimizga 20 sotikdan yer ajratib beryapmiz. Xudo xohlasa, Xudo nasib qilsa, endi bu yog'i yaxshi bo'ladi. Mana ekinlarni ekib yaxshi Yoshlar qilishadi. Qanaqa qabul qilyapti? Yoshlar hammasi xursand. Nima ekmoqchisizlar endi? Endi hozircha bu yerda suv jicha nimaligi Muammoligi sababli uchun? Muammoligiga sababli birinchi martasiga urik qilamiz deyapmiz. Urik, aha. Ha, urik qilamiz deyapmiz. Keyinchalik u yog'ini o'ylab Tomchilab ko'ramiz. Suv Yana berasizlar endi? Tomchilab sug'arish, suv qilamiz. Xudo Mana xohlasa. hozirgi ana shu investitsion haligi bog'lardan barpo qilmoqchisizlar sizlar. Xuddi shunaqa. Erkin, mana ba шумо ҳозир 20 сотиқ замин досиянд. Шумо хурсандме? О, ҳама хурсанд, безамну бачаҳо бисёр будем, ана o'zi 10 кас. Ҳами Yoshlar ittifoqi tashabbusаш кати o'zi 20 сотиқи заминба муносиб ана кор мекунем, аки инҷа боғ мекунем, обод мекунем. Албатта, баъзе бинандагон гуфтаашон мумкин, инҷа дашт ҳаст, обаш нест, лекин имрӯз меҳнат кардан дар кор. Меҳнат кардан дар кор, айни пайти карантинан ана давлатамо ҳама чиза шароитка досиян, раҳмат. Акин дашт буданаш кати об ҳама кора кунад мешавад. Об кашида o'zi yoshlar ittifoqi ҳамаш кати va об кашида метим гуфтанд. Diloro, mana tomorqa olyapman deyapsiz. Nima qilmoqchisiz? Avvalo prezidentimizga rahmat, shunchalik sharoit qilib, uyida bog'i, yeri yo'q insonlar, odamlarni yer bilan ta'minlab, qandaydir har bir inson o'zini o'zi boqib, o'sha hosilidan o'zi bahramand bo'lishi, o'zini har bir shaxs o'zini qandaydir aravasini tortishi kerak deb shunaqa imkoniyatlar yaratib berilgan. Xursandmi yoshlar bugun? Mana siz yoshlar yetakchisisiz. Nima deyapti yoshlar? Bog' barpo qilamiz deyapti. Siz nima deysiz? Siz ham xursandmi? Xursandman. Yaratib bergan sharoitdan xursandman. Isojon, mana yoshlarga yaratib berayotgan sharoit haqida siz Yoshlar ittifoqi rahbarisiz va fikringiz qanaqa? Farhod aka, albatta buning uchun bir yoshlar yetakchisi sifatida barcha yoshlarning nomidan shaxsan prezidentimizga, hukumat rahbarlariga, shahar, tuman, viloyat hokimlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman yoshlar nomidan. Chunki mana o'sha hozirgi ayni kunlarda ham bir har bir yoshda bir dardini, muammosini eshitib, mana o'sha yer kerak deganlarga yer topib berilyapti, tadbirkorlik qilaman deganlar tadbirkorlik sharoiti yaratib berilyapti. Xullas hammasi faqat yoshlarni, faqat yoshlarni deb o'sha ish bo'lyapti. Mana hozir ko'rib turganingizdek, o'sha yerda ustida 20 nafar yoshlarimizga 20 sotixdan o'sha o'zlari xohlagan joydan yer ajratib berilyapti. Natijada o'sha masalan har bitta yoshga masalan o'zini oilasi bilan ishlaydigan bo'lsa ham bir 40 nafar yoshlar o'sha yer bilan yangi o'sha yer bilan ish bilan ta'minlanadi, o'zi ham shu oziq-ovqat mahsuloti bilan ta'minlanadi. Keyinchalik doimiy ravishda o'sha oilasini boqib yuradi mana shu. Бинандагони азиз, чун гуфтем, мана дар масофа истода ба қоидаҳои карантин риоя карда, акои ҳандам ба ҷавонҳое ки имрӯз замин гирифта истодаанд ба миқдори 20 сотих ҳама мақсаду моҳияти ин чизро фаҳмида истодаанд ва ба ин ҷо албатта ба ин корпоратсия як нафар аз тарафи ҷавонон мана ҷавони фаъолро тасдиқ кардан даст бардошта ва ҷавон вакили ҳокимият дар мобайни ҷавон ба ҷавонҳо дар ҳамин ҳудуд кор мекунад. Муаммоҳое ки дар ин ҳудуд пайдо мешавад, албатта ба девони ҳокими ноҳия, ба вакилони соҳаи хоҷаи қишлоқ алоқа карда, масъалаҳои ҳамин заминро ба онҳо ҳал карда медиҳад. Муслим, mana hozir 20 nafar yoshlarga mana yer ajratib beryapmiz dashtdan. Albatta bu kimni balandisida qanaqa tarqatyapti, shu haqida sizning fikringiz? Bundan asosiy maqsad shu hududdagi, ya'ni tuman hokimi sektoridagi ishga muhtoj, ish bilan band bo'lmagan, uyushmagan yoshlarni ish bilan ta'minlash. Bu kooperatsiya usuli shundayki, shu yoshlarning ichidan bitta tashabbuskor o'zi qilaman deganni topib, o'shanga qolgan yoshlarni biriktirib, o'sha ish bilan ta'minlash. Ya'ni bularga 20 sotikdan bir biz yer ajratib beradigan bo'lsak, o'sha bitta o'sha kooperatsiya rahbari bo'ladi. Ular bilan kooperatsiya rahbari shartnoma qilib, dehqonchiligini qilaveradi. Ya'ni o'sha kooperatsiya rahbariga shu O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashabbuslari bilan har bitta o'sha ish bilan ta'minlangan fuqarolarga 2 million 300 mingdan subsidiya beryapti. Bu subsidiya degani bu qaytarib berilmaydigan sharti bilan berilyapti. Bu joyga yoshlar nima barpo qilmoqchi? Bu yerga, mana shu yerga bu yil endi yoshlar tomonidan albatta bog' qilish, intensiv bog' qilish rejada bor edi. Hozir jinday vaqtlar ham o'tdi. Endi bu yilga faqat dukkakli ekinlarni ekib, misol loviya, mosh ekinlar suv bilan ta'minlangandan keyin dukkakli ekinlarni ekib, yanagi yildan Xudo xolasa bir intensiv bog' tashkil qilmoqchimiz yoshlar bilan. Albatta binandagон aziz, mana shuni deb rahbari xo'jagi qishloq va obi nohiya Muslimbekro дар ин ҷо имсол ки камтар бевақт шуд барои боғҳои интенсивӣ сохтан, барпо кардан, имрӯз маҳсулотҳои полизӣ ба ин ҷо шинонда, пас аз ҳама муаммоҳое ки дар ин ҳудуд ҳаст ҳал карда шуданд, албатта соли оянда боғ барпо карда ҳастанд. Омади кор Муслим. Бинандагони азиз, мо дар бораи ба кор таъмин кардан ва ҷои кор ёфта додан дар сектори якум шуда ба шумо барнома таҳия карда пешкаш кардем ва худатон чӣ хеле ки дидед, раҳбари мулки Парвина акои Мадарахӯҷа 20 касро агар ба кор таъмин карда бошад, агар дар ин ҷо зиёда аз 20 нафар ба замин Таъмин карда шуданд ва дар навбати худаш онҳо раҳбари худашонро интихоб карданд. Мо дар ҳамин ҷо ба барнома анҷом мебахшем ва бинандагон, дар шумо чӣ хел фикру дархостҳо аст, ба мо нависед. Дар асос фикру дархостҳои шумо барнома таҳия карда пешкаш мекунем. Ва бинандагони азиз, вақте ки ман аз ҷӯе ки як қадам ҷӯйборе ки монда гузаштам, як бому ду ҳаворо дидам ва дарк кардам, ки дасти одамизод дар ҳақиқат гул ҳаст. Мана аз ҷӯй вай боло албатта дашт ҳаст, ягон ҳатто алаф намесабзад, лекин дар ин ҷое ки инсон зиндагӣ кард, инсон меҳнат кард, даву тоз кард, мана чун дида истодаед, ҳатто ҳамдиёрони азиз, чун монанди ҷаннат аст. Дили мо аз ин ҷо рафтанро ҳеҷ вақт намехоҳад, лекин садҳо афсӯс, ки мо дар пеш барнома дорем, монтаж карда накур, ба шумо барномаҳои нав пешкаш карда накур аст. Мо маҷбур шудем инҷоро тарк кунем.